ҳаким Сабуров сокини 20 солаи ноҳияи Ҷайҳун ки шаби 8 декабр барои анҷом додани маросими ақди никоҳ бо арӯсаш ба шаҳри Душанбе раҳсипор буд, дар пайи як садамаи нақлиётӣ ба ҳалокат расидааст. ҳаким Сабуров ҳамроҳ бо ҳаким Тағоев ронандаи мошини тамғаи Тойота Королла ки ба сифати шоҳид домодро ҳамроҳӣ мекард ба мошини боркаши дулан бархӯрда ҳарду ҳалок шуданд. Бино ба иттилои вазорати умури дохилӣ ин садамаи нақлиётӣ тақрибан соати 22 шаб дар деҳаи сурхи ноҳияи Ҷайҳун рух додааст. мақомоти вазорат гуфтанд ки ронандаи дулан Маҳмад Зоҳир Давлатов бехатарии роҳро таъмин карда натавонист ва ба мошини Тойота Королла бархӯрд. дар натиҷа ронанда ҳаким Тағоев ва домодшаванда ҳаким Сабуров ҷароҳати вазини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса фавтиданд. дар мошини Тойота Королла ҳамроҳ бо домод ва шоҳид ки барои анҷом додани маросими ақди никоҳ ба шаҳри Душанбе мерафтанд, ҳамчунон холаи домод Кенҷагул Пироваи 46 сола ҳамроҳ бо духтараш Шукрона Зубайдуллоеваи 4 сола ҳузур доштанд. ин модару духтар ҷароҳати сахти ҷисмонӣ бардошта айни замон дар беморхона бистарӣ шуданд.